ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунен. Барои реклама ҳатман кӯмак мерасонед. Зангулачаро обязательно бародаро хоҳиш менамем ки пахш кунен, то ин ки аз наворҳои мо бохабар бошед. айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. Роҳе ки мебинем роҳи Мошинбозор аст дӯстони азиз, пост. Аз ин бар бошад роҳи поёни Корвон аст. роҳи газ якум кӯча ана ҳамин ҷо мешавад дӯстони азиз. То пеши хона 100 метр роҳ аст. ана ҳамун кӯчае ки мебинем ростаки 100 метр то пеши ана ҳамун хонаҳо мешавад. хоб, обши 5 дар хона, 3,5 сотиқ замин, 3 то санузел, скваж аст дӯстони азиз. хона бениҳоят ремонташ зебо аст. то охири видеоро тамошо кунед. нафароне ки там маҳфул мешавен, танҳо лайк ҷихем дӯстони азиз, комментария нависен. Ашот хонахаро номерои поёнбуда мемонем, ҳатман занг занем, маълумоти бештарро соимул медиҳад. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хонаи фурӯшӣ омадем. хонаи фурӯшӣ забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад дӯстони азиз. ана дарвозааш 100 метр гуфтем то пеши хона, мактаб, масҷид, мағоза дар ин тараф назди ана ҳамин хонаи фурӯшида ҳаст дӯстони азиз. ҳозир дарвозаи главни медароем, поли маълумоти хонаро нишон метем, гап мезанем. нафароне ки чизе намефаҳманд, номерои соимулка мемонем, занг мезанем, маълумоти бештарро соимул медиҳад. хоб, нигоҳ кунед, роҳи главни медароем дӯстони азиз. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳавлиро мебинем, ҳавли компактни аст дӯстони азиз, ҳавли чорпинҷа, полни 2 ошона плюс мансар 3 ошона аст дӯстони азиз. полни брусчатка, светои шаҳрӣ аст дӯстони азиз. обаш проблема нест, об скваж аст, скваж оби пастаянка дорад. ҳозир аз ин ҷо сар мекунем. ана напори оба мебинем дӯстони азиз, об камбудӣ надорад. дар ин ҷо як то алобхона, дедонхона бигем, барои дег, дедон, ҳама чизош аккурат, хеле дар ин хона расход кардаgan, чизои качествени аст дӯстони азиз. хоб, дуюм дарро мебинем, инҷо ҷои кладовка аст, банкамонӣ. сеюмаш бошад ҷои ҳоҷатхона. дистансияи байни бино забор ҳаст. ростаки ба даруни бино дохил мешавем. фасадоаш хело ҳам аҷоибот аст, светоаш ҳамас кор мекунад дӯстони азиз. бино ҳам хело ҳам бинои дизайнаш хушрӯ аст. медароем ба даруни бино. ростаки медароем дӯстони азиз, як холи калони хушрӯ мешавад. хона ба чизи чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. 2 то монитори 5К гуфтем, 2 то кондитсионер аст, 24 куба, 18 куба. потолоко фигура. хоб, аз сари роҳ сар мекунем. якум зал аст дӯстони азиз. як зали калон. дуюмгиаш бошад кухня аст дӯстони азиз. ҳама ин чизо меистад. хоб, аз ин бар мебинем як то дигар комнатаи дигар. ростаки санузел мешавад, 3 то санузел аст дӯстони азиз. ҳамони кафел тоза ҳаст. мебароем ба дуюм ошона. як тирӯза аз тарафи роҳ кӯча мешавад, бари бино калидор.
якум комната. Хона ремонташ нав аст дӯстони азиз. Чизе ки мебинед ҳама полин, ҳама чизоаш мебелуш дар сатҳи олӣ аст. Як зали дигар аз ин тараф. роста ки меравем дӯстони азиз, як балкон мешавад пеши хона. боду ҳавои ин тараф, боду ҳавояш соз аст. инҷо як комнатаи дигар. санузели сеюм. мебарем ба сеюм ошиёна мансард. дӯстони азиз, мансард як плашадкаи калон аст. ранг бор кардагӣ, об, свет ҳамаш гузарондагӣ барои тӯю маърака хело ҳам зебо аст. дӯстони азиз, 120 квадрат як ошиёна аст. дӯстони азиз, мансард калонтар мешавад. аз ҳамин сабаб обши 350 квадрат аст. ана ҳамин биное ки мебинем. хуб, дар ҳавли дарахтонам вуҷуд дорад. дӯстони азиз, ҳамаро дидем. ана латоки ҷубори обам аст. об камбудӣ нест, свет камбудӣ надорад. документҳои хона 100% аст. дӯстони азиз, биноро дидем. ремонташ хушрӯ аст. дизайни бинорам хушрӯ аст. дӯстони азиз, материалҳое ки задагиан, хона барои худашон сохтагиан качествои беҳтарин аст. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корбон, Ройгаз, якум кӯча, 3.5 сотиқ замин, обши 5 дар хона, 3 то санузел, обаш скваж гуфтем, септик аст. дӯстони азиз, хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. 2 то монитори 5К дорад, 2 то кондитсионер 24 ва 18 куба. хоб, ба чизу чорааш хонаро мефурӯшанд. дӯстони азиз, нархи ин хона 2 миллиону 500 000 сомон. боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. срочна барои фурӯш мемонанд. дӯстони азиз, номерҳо барои тамос 985 56 39 96 ватсап занг мезанем, маълумоти бештарро соимул медиҳад. раҳмати каром барои диққат. нафароне ки дар хона маҳқул шуд, лайк мемонем, дар комментария менависем, зангвачаро пахш мекунем ва дар номерҳои поёнбуда занг занем. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.